Амидов ты фамара, Амидов нака хатоги. Амидов ты башмара, намонма дар тухаги. Бевафо Рекордс. Алло, ки ҷодаи ответема да ҷонима. Алло, ки ҷодаи ки аёзи да ҷоима. Алло, сабр ки бест накаш даруи мателта биё. Я бор бинам чашми ҷодигари ба зебта маёд кадам табета наметонам ты фамара. Мақати длубой ҷо мерам дузах бирай бармара. Фақат намон матоқа гап назана шо ҷидоӣ. Ҷанқаэти дур мерай ма миёвам ты дар ки ҷои чиёл дори ғам дори тоқаи ё дам дори. Ҳамаи чӣ дори не ки ба худат монанд надори. Бевафои бепарвои ба худат стил дори. Эдихтата хушрӯи не ки бугу чанд дил дори. Дилта пора кадамети ҳар як те пацанода. ё ки дилшо намешкани ҷавоб теи саволда. Ҳар як пацани ошиқ пир мекунанда даст белода. Тувори духтаро фақат сир мекуне найдами мода. Амидов ты фамара, Амидов нака хатоги. Амидов ты бахш мара намонма дар тоқаги. Амидов ты